на бародаро гови боғаз и чанд гусала каге яка бо 4 та 4 та каге бародаро 4 моҳа 3 моҳа 4 моҳа боғазай не як дорам и чанд сум гуфти яка 7000 сомониш мега бародаро бо савдо меша бозор чанд шка бозор да бародаро 5000 шка до дагишниш 7000 сомониш мега гови боғаз бародаро 4 гусала каге на бародаро гови душои гусалаша ба качаё гнаҷина кам гнаҷиная 10000 сомониш мега бозор чанд шка ҳафтинин бародаро бозор кайс ҳасташ додагиш нест и чандум гусалаш боша Sovi ندارد. не тақрибан чанд та кагиай نه در 10 بالا کردی. نه؟ гусала бисёр шир чанд пай дошта боша 8 لیتر. 8 литр бародаро шир дора мега 10000 сомониш мега бозорда 7000 шкан додагиш нест на бародаро гови боғаз 7000 сомонӣ нав харидагишай 5-6 моҳа боғазай нав харидасташ 7000 сомонӣ на бародаро на бародаро гови ҷӯшо ба қачаи гусалаш и чандум гусалаш боша ака сеюм гусалашай 13000 сомониш мега бародаро и бозор чанд чикар ака бозорда бародаро 11000 шкан додагиш нест сеюм гусалашай гусалаш ба қачаи и шир чанд қай дошта боша 10 та мошоалло сар бега бародаро 10 литр шир дора гова бародаро хутон бинед 13000 мега 10 литр шир дора 13000 бо савдо мешава алҳамдулилла на бародаро гови ҷӯшо и чандум гусалаш боша ака чандум гусалаш шашум шая нараю мода мода шашум гусалаш бародаро мода ҳай нақшашам гуфти ака 95. این گوسفالا میگیری گفت دست شما بوده که ما اون نه گوسفالا همین 8 ماهش عید کار میشه 15 روزه هم گوسفالا ай 15 рӯзая мошоалло ин бародаро 15 рӯзай 9000 сомонӣ мега гова шашум гусала каге 6 гусала каге и шир чанд қай дора ака 10 لیتر شیر داره 10 та تازه 10 تا داره тоза бародаро 10 литр шир дора бародаро гова хутон бинед на бародаро ғанаҷини якимзояй ҷой мешидагиша 7500 сомонӣ мега боз нав 7200 шкан додагиш нест якимзои гусалай бародаро на 7200 надодагиша и шир чанд қай дошта боша ака 4 لیتر داره саар бега бародаро 4 литр шир дора салаш ғанаҷиная салаш ғанаҷинакая салаш ғанаҷинай 7500 мега да 7200 нав 7200 шкан 250 дагиканаш надодаш ина бародаро ғанаҷин 4000 сомониш мега ира бозор чанд карака бозорда 3300 шкан бародаро додагиш нест 4000 сомониш мега ғанаҷин хитон бинед ғанаҷини мастая ира чанд гуфти ака ура 3 мега бародаро 3000 сомониш бозор чанд карака бозор да чанд шка 2800 бародаро бозор кайсани ғанаҷина ирани ина бародаро ғанаҷини ала ира чанд гуфти ака
чори 4000 сомониш мега бародаро иша қатиш 4000 яка 4000 savdo میشه 4000 сомониш мега бозор чанд чукарака 36 شده 36 نیم 35 هم 3500 3650 онтариш бародаро кайсан додагиш нест ина ака ина ака моли хуната яка я моли хунаш да 4000 сомониш мега бу савдо мешавад ина бародаро касое ки акамо мешносем класа буҷиқе جای مش نگشتی دادرم اونجا به دودارش اونجا ина ака акайра чанд ки я 4000 сом ба качая 4000 сомониш ки бозор чанд чикарака 3600 3700 бародаро бозор кайс ҳасташ ина ба кача ина бародаро ғараҷина 3300 сомон мега и бозор чанд чикарака 33 гирифтем. гирифтеш 3300 хариданш бародаро ғараҷини ёш 3300 нав харидакаш